Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созаен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созае. Дар имрӯза навор бисёр чизо мо дароӣ кардагиам бардро, ҳар хела мисол мошин ҳастай, ноутбук ҳастай, хонаҳои заминӣ бисёртар ҳастай ва як чорхонагай квартира нархеш 150 000 сомоние ки и беҳтарин нархе бардро. Як мошини дига ай Россия рӯй кардагиан, ай Москва, гуфтанд ки алиш мекунам ба квартира ё хонаи заминӣ ай шаҳри Ваҳдат ё шаҳри Душанбе боша бардро. Ози видеоро тамошо кунен. Хулоса чорхонагарам мебинен, мошини Россиябдагирам мебинен ва як ноутбуки дига ҳам фурӯшӣ ҳастай, чӣ хеле дастурат десен. Тамошо кунен, хулоса беҳтарин омадагиай. Ва барои гапзаниҳои мо ҳамин дона лайки бепла бишхен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона ё ягон чи дига реклама карданияй дар канали мо, инами рақамҳода бардро танҳо дар WhatsApp-ш бинависен. Рафтем ака. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен, беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай, я 3-4 рӯз пасаш ай зону поён бардро, почаш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. Ай нукои чилекш бардро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша ай зону поён биридиян. Чӣ хеле дар видео дидесен бардро. ҳозираш дар ин видео дар беморхона ҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава, ана балнисаш мебаранд бардро, духтуро мегӯянд ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд қе имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардро мисол и вақта бояд и додарак раҳ бигарда, хай сабаби ки ҳамин почаш ҳам хеле раҳ гашта наметона. Агар бардорои азиз, хоҳаро, апашкоҳо чанд қе мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд қе дошта бошанд, ҳамиқа мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянд ша. хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азиз, навора сар кардем як ҷода ёнбош кунед, видеои мора бо диққат хушрӯ ака гӯш кунед анака бардро. дӯстони азизи хона десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, тарафи Заргарда бидай. Дар 4.5 сотиқ замин 3 дар хона, 1 кайлдор кардагиай. ремонташ 100% мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. кухни баня дар дирни хонаи бардро, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкамай, ҳавлиша стияшка кардагиян. анака бардро нарша гӯш кунед. нархиш 160 000 сомонӣ. бо касе конкретни харидор боша арзонам мекадай. ина дута номерои телефоншам мондагим бардро, дайнаи номерои поёнгиш имо WhatsApp-ам дора. занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби хона бигирен. дӯстони азизи хонаи десен, срочни фурӯшие қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, қишлоқи Гилистон, дар 6 сотиқ замин 3 дар хона, 1 кайлдор кардагиай. ремонтиш чӣ хеле десен, ремонтиш коробкае бардро, шкатура мекуниву медрои зиндагӣ мекунӣ мега. ошхона, ҳамом дар дирни хонаай, ҳоҷатхона дора, ову свет ҳуҷҷатош 100% кардагиай. дӯстони азиз, ову свет ҳуҷҷатош 100% кардагӣ бидай. анака бардро нарша гӯш кунед. нархиш 60 000 сомонӣ мега, харидори аниқ боша бо арзонам мекуна. беҳтарин нархай бардро, 6 сотиқ замин 3 дар хона. хай мегирия, шкатуруш мекунӣ, ранги боруш мекунӣ, ҷои хуб дай, ноҳияи Рӯдакӣ. 60 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш, марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, касе меҳмонен, подписатсия кунен, касе лайк мондагӣ нест, ҳамон як дона лайки беплан биҷуқен. дӯстони азиз, срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кӯлобод, дар 5 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. ремонти хонаҳо коробкае бардро, баня кайлдор дора, ҳоҷатхона ҳамом доштай, ову свет ҳастай. соҳиби хона мега ки срочни бардро фурӯшияй, срочни пулум дар корай. нархша 85 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. дӯстони азиз, бо як бор дига такрортон мекунам, 5 сотиқаи 3 дар хона дар ноҳияи Ёвон, нархиш 85 000 сомонӣ. бовар ки 100% меарза. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо
занг мезанен аки мепурсенаш. бардро элонат давом метем. мегзарем ба як ноутбуки фурӯшӣ бардро оригиналай фирмаи Toshiba, памяташ 500 гигабайт, состояниш навай, қатиш мушка документ дора. адрес бардро Россия дай, Московский област, город Красногорск да, метро Тушино, электричка Павшино да қарор дошта. ҳамин адрес дай. нархша 18 000 рубл мега. бо касе харидори аниқ боша бардро арзон мекна. хай чизи хубе бардро, мисол барои интернет ромадан ё барои ягон чира монтаж кардан, мисол касе мефаҳма беҳад чизи хубе. 18 000 рублш футеса бардро. бо дайнаи пара полни маълумотошо навистагиам марҳамат бихоне. бардро мегзарем ба як хонаи беҳтарини дига. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Лолазорда, қариби роҳи Оҳанда қарор доштай. дар 8 сотиқ замин 3 дархона, як кайлдор кардагиай. як веран дора бардро, беранда 2 хонаи бараки дига дора. ову свет ҳамаш 100%. гирди хона ба сменблок маҳкам кардагиай. хоб бардро ҳавли стяжка кардагӣ бидай. ҳамаш 100% хулоса, ягон камбудӣ нест, документош 100% кардагиай. нарша бардро ва хоҳарои азиз 250 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ боша бо арзонам мекадай. 250 000 сомон бардро, 8 сотиқ, 3 дархонаву як кайлдор дар ноҳияи Данғара. марҳамат, номерои телефонаш ҳастай, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. шумо метавонед ки маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардорои азизам, касе ки якум бор тамошо кардесай канали моро, ҳатман дар канал подписатсия кунед, то аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. агар имконият дошта бошед, ҳамун як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷуқед. дӯстони азизам, ин мошини десен дар Россия бардро. ин мошин фурӯшӣ нестай, фақат алишияй. ҳозир ман ҳамаи маълумотша гуфта шумода метавам. Kia Rio 4 соли баромадаш 2017, сӯзишвориш танҳо бензин, объём мотораш 1,4 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагие ки мошинам состояниш навай, балонош созай. адрес бардро Москва да чихеле гуфтам қарор дора, Московский област, город Красногорск да қарор доштай. дӯстони азизи, мошини десен бори дигар мегӯм ки танҳо алишияй. ба квартира ё хонаи заминӣ территорияи шаҳри Ваҳдат ё шаҳри Душанбе да боша, танҳо алиш мекна бардро. ба квартира ё хонаи заминӣ алиш мекадай. ин мошин дар Россия, ина номерои телефонаш, имо WhatsApp дора, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ин квартираи десен бардро қарор дорад дар ноҳияи Фархор, 4хонага квартира дар 4 этаж қарор дора, 78 метри квадратияй бардро, дом новостройка, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки квартираи фурӯшӣ дар назди стадиони марказӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор. чихеле гуфтам, 4 ошёнада бо тамоми таҷҳизотҳош бардро фурӯхта мешидай. 4 ҳуҷрага, 4 балкон дора. нормални ремонт доштай. ов бардро то 4 этажа мебаромадай. хулоса ҳамаш созай. алиш ҳамеша ба хонаи заминӣ. мумкин бардро дар ноҳияи Фархор ба хонаи заминӣ алиш кина. 4хонагае бардро нархиш 150 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархае бардро. занг бизанед. дӯстони азиз, бисёри бардорон нависавданд ки аз шаҳри Душанбе квартира бимонем. бардори ина квартираи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага дар 1 этаж қарор дорад, 33 метри квадратияй. дар райони бардро Гипроземда. дом новостройка, чихеле десен, хона без ремонт, коробка. бардро чихеле десен, ана дом ремонт кардагия, не ки дарнаш без ремонт, коробка бидай. соҳиби хона мегӯяд ки якхонага фурӯшӣ дорам дар 1 этаж, 33 метри квадратӣ, новостройкай. хоб дом уже тайёрай, одамо зиндагӣ кардесан, ову свет постоянӣ ҳастай. райони Гипроземда. аз заправкаи Фароз Тоҷирон я 350 метр дуртарай. срочни фурӯшияй нархиш 165 000 сомонӣ мега. бо арзон мекна. занг бизанем бардаро.
дӯстони азиз, эълона давом метем. И квартира десем бардоро қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ. Духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 44 квадратни метр. Домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки гараж дора, оби гарм хинак ҳастай. хоб бардоро ана чӣ мега гарнитурша, кухни гарнитурша мемондиян, стенка доштай бардоро мемондиянушам, ана хонаи калонӣ қолинам доштай вайшам мемондиян. хай бардоро ҳамаи чӣ мисол бисёр чизоша дар ҳамин квартира мемондиян, бисёр чизоша намегирифтиян вақти савдо да. касе харидори аниқ боша савдо мешава бардоро дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ духонага нархиш 155 000 сомонӣ мега, бо арзонам мекуна. занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби квартира бигиред. дӯстони азизам, бисёри бардоро нависта буданд ки аз шаҳри Бухтарам квартира арзон шава бимонем. Бардорои наяхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 33 квадратни метр, райони Телеком Центр бардоро. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки квартира дар маркази шаҳр ҷойгир аст. пеши Телеком, театр, таги дом магазини Баҳор, банк, магазин, литсей, супермарки Ёвар, хулоса ҳамаи чӣ наздик будай бардоро. ду балкони дигарам доштай, срочни фурӯхтан дар кораша. яхонагай бардоро дар шаҳри Бухтар, чӣ хеле гуфтам, нархиш дар центри Бухтарай нархиш 175 000 сомонӣ мега, бо арзонам мекуна. бешухи беҳтарин нархаи 175 000 сомон яхонага дар шаҳри Бухтар. марҳамат бародаро, номерои телефонаш ҳастай. агар касе ки харидори аниқ бошен, метавонен ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, маълумоти бештар аз соҳиби квартира бигирен. дӯстони азизи, баъд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. чанд ки хона мошин ноутбук рӯй кардан бардоро ва дигар чизе рӯй кардан, мо ҳаракат кардем имрӯз барои шуморо вақт ёфтем, реклама кардем. дӯстони азиз, касе ки то охири видеоро қатима тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва агар видеои имрӯза шумода махкул шуда боша, ҳам як дона лайки бепла биҷиқен. агар битонен ҳамин видеоро дар имо, дар Instagram чӣ сайте дорем поделиться кунен. ва бародарҷоно, касе ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестен, ҳатман дар канали мо подписатсия кунен, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. худо нигаҳбонтон боша бародаро. то видеоҳои оянда худона эҳтиёт кунен. хай.